ассалому алайкум дӯстон азиз, шумо дар шабакаи роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Чӣ хеле ки шумо огаҳ ҳастед, вақте ки телефонҳои нав мебарад, мо телефонҳоро кушода аз параметрҳояшу, аз баъзе функсияҳои нав ва хулоса маълумотҳои пурра дар бораи он телефон медиҳем. бо хоҳиши баъзе бачаҳо ки дар комментариҳо дар WhatsApp менависанд ки дар бораи Samsung нав, яъне A51 маълумот диҳед. хушбахтона имрӯз ҳам фаро расид. Мо ин телефонро дастрас кардем ва ҳоло мекушем ба шумо дар бораи ин телефони нав A51 маълумот медиҳем. Чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо телефонҳои якчанд моделҳои Redmi истодааст. нархҳояшон аз 8500 то 16900 меистанд. мо дар бораи инҳо аллакай абзор кардагим. пас аз соли нав мо партияи калони Redmi омардаем. метавонед ба ҳазор занг зада ба рақамҳое ки мебинед заказ кунед. оператори мо ба шумо ҷавоб мегӯяд. ва чӣ хеле ки шумо медонед, ширкати мо аз 90% аз дигар ҷоҳода арзонтар аст ва хубии дигараш дар он аст ки шумо бо мо сарукор доред. баъзе бачаҳои мо аз русҳо мехаранд ва фиреб мехӯранд, ба ҳеҷ ҷо муроҷиат кардан наметавонанд. вақте ки аз мо мехаред, ягон проблем шуд, мо бе ягон мушкил онро ҳал мекунем ва дар давоми ҳамин 10 моҳ ягон клиенти мо аз мо норозӣ нест. ҳама аз мо розӣ аст ва шумо ҳам ҳатман розӣ мешавед. хай биёед гапро дароз намекунем, A50-ро кушода мебинем. ин печате ки мебинед, инро канда аз нав часпонда намешавад, чунки ин яъне пломба аз худи ширкат аст. фақат инро мебуред, баъдан телефонро мекушед. телефонҳои Samsung яксола гарантия аз худи ширкати Samsung дода мешавад. минимум аз 1 сол то 3 сол ба чизҳои таҷҳизотҳои худаш гарантия метиҳад. масалан дар холодильнику баъзе чизҳо 3 сол, хай хулоса дар телефонҳояш бошад 1 сол гарантия аз худи ширкат. ин телефон ба монанди A50, лекин дизайни қафояш монандӣ дорад ба айфонҳои 11. мебинед 4 камера. хай мисли A50 як наушник доштааст, зарядник, кабел Type-C ва вилка. ин ранг яъне ранги хамелеон, ранги сиёҳаш яъне ҳамихел ранг хамелеон мегӯянд. камтара кабуд мешавад, сиёҳ мешавад ва чӣ хеле ки шумо дар камера дистодед, яъне полоса дорад. корпуси телефон аз пластик, экран супер AMOLED диагонал бошад, 6.5 дюйма Full HD+. протсессораш Exynos 9611. протсессори A50 он қадар бартарии калон ҳам надорад, танҳо 4 камераро поддерживад мекунад. фронтални камера 32 мегапиксел, кругли базе будааст, полный экран, яъне дар камтарак пасти экран ҷойгир аст. камераи қафояш бошад 48 мегапиксел, +5, +12, +5. неми яъне 4 камера. хай виспишка дорад. чӣ хеле ки гуфтам, корпусаш пластик аст. хай ябор камерашро мебинем. расмое ки дар рӯи экран мебинед, яъне ин бо камераи Samsung A51 гирифта шудааст. батареяш мисли Samsung A50 4000 мАч, лекин ҳамин динамикашро таъриф мекунанд ки камтарак нисбати A50 батареяш зиёдтар аст ва хушрӯ мехонад. Androidаш 10, отпечаткии палецаш дар экран мисли A50, лекин камтарак тезтарак кор мекунад. памяташ 464 ҳаст бо 6 ба 128 гигабайт. лекин нархашро ҳоло гуфта наметавонам, чунки мо партияи калон промой аз ширкати худи Samsung заказ кардем. нархҳо иваз мешаванд, шояд ки арзон шавад. аз ҳамин ҳисоб нархашро метавонед аз оператори мо занг зада фаҳмед. аввалан салому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи роҳнамо. дӯстони гиромӣ, каме маълумотҳои иловагӣ барои Samsung A51. бубинед ки 4 то камераш, дизайни ин моделашро камтар дигархел кардааст ва камтар тунук ҳам ҳаст, ё ин ки сабуктар аст, чӣ хеле ки дар даст удобно аст, чем аз A50 ки аст. ва дӯстони азиз, экран, дар бораи экранаш камтар гап мезанам. супер AMOLED аст ки дар бораи супер AMOLED аллакай бисёриҳо хабар доранд, яъне ки инро агар то ба ягон чиз сахт назанӣ ё ки сахт нағалтад, хеле якбор дубор ғалтидан қатъи намешиканад.
ва дюйм 6.5 дюйм аст. Селфи камера ки дар мобайнаш ҳаст бисёр ба ман сахт маъқул шуд, чунки як ранг як точка аст. аз дигар моделҳо дизайнаш хело фарқ мекунад. ва дӯстони азиз, дар бораи телефонҳои дигар агар хоҳед як бор дигар ҳам маълумот медиҳам ки аз 8500 рубл батареяш 5000 мАч аст. Барои падарка беҳтарин телефон аст. Пеш аз соли нав мо дигар наёфтем ки фурӯшем, ҳамаро мардум харидан, шукр. ва то ин Redmi 8A ҳаст. Redmi 8A-ро бисёрҳо бо Redmi 8 путат мекунанд. ин аз ин фарқ дорад. Инаш якто камера, инаш дуто камера дорад. Инаш чихол надорад, инаш дорад. аз ҳамин хотир инаш 32 гигабайт, инаш 64 гигабайт ва нархҳояшам фарқ мекунад. 10500, инаш бошад 8500. ва чизи дигар ки барои бачаҳои камтарак Redmi ба қувват мехоҳанд барои бозӣ кардан, бозиҳои намедонам PUBG, ягон бозиҳои зур барои барномаҳоро монтаж кардан беҳтарин телефон аст. ба шумо тавсия медиҳем, агар ба шарте ки бо 6.128 ташкил гиред, бо зуртар. ин ҳам 6.128 дорад, ҳам 4.64 дорад. ва аз серияи Redmi-ҳо Redmi Note 8 Pro, ина 64-ашам оперативкааш 6 гигабайт ҳаст, 128 гигабайташа ҳам оперативкааш 6 гигабайт аст. онҳое ки дар бораи оперативни памят маълумот надоранд, оперативка аз ҳама чизи зарур аст барои телефон ки тез коркунии телефонро мефаҳмонад. яъне ки оперативни памят, ҳар командае ки шумо медиҳед зуд иҷро карда мешавад ба воситаи оперативни памят. ва протсессор, албатта протсессоршо ҳам бад нест, самохлаждени протсессор дорад. ва протсессори Samsung A51 аз протсессори A50 якам тарак фарқият дорад. ин ҳам танҳо барои поддержка кардани 4то камера сохта шудааст. хуб дӯстони азиз, боқимонда параметрҳояш мисли A50 ҳаст, вале бартарият албатта ки ҳаст. дар давоми соли гузашта ҳамин шабу рӯзҳо баромадагӣ буд A50 ва як сол пас инаш баромад. дар давоми як сол бояд хело дигаргуниҳо бошад. хуб, вақти зиёди шуморо намегирам. ин буд маълумот ками дигар иловагӣ ба баъзе телефонҳо. хуб дӯстон азиз, ин буд якчанд маълумоте ки оиди Samsung A50 гуфта гузаштем. дар оянда оиди кадом телефонҳои нав маълумот гирифтан хоҳед, ҳатман дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо ба назар мегирем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. закасҳо хело зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар инҷа имрӯз дута хайскрин закас дорем. якта 5та қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, дутаи дига дар инҷо, якта дар инҷо наушникҳо ҳастанд. баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. чӣ хеле ки мебинед, мо амин телефонҳоя манам хел дар коробка зада. дар инҷо чӣ хеле дида истодаед, ба Московский област, Егоровск равон карда истодаем. инаш бошад Свердловский область, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон кардастем. ин коробкаи калонаш бошад. бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 156 телефон якҷоя хариданд. ина телефонҳоро инамитар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка ба кати маҳкам карда ин коробкаро ҷо мекунем. инамитар ҷо мекунем. компютери худмон кати ина печат мекунем. ин Санкт Петербург будааст. бо инами скотчо маҳкам мекунем, скотчои почта. ин хел телефон бе ягон проблема рафта мерасад иншоалло дастон ба. ҳамин коробкаҳо мисли ҳамин анамино скотч мешавад. ҳамин хел первый классу обычни ҳар хел равон мекунем. да, мо инҷа ноутбук дорем, худамон онлайн пули почтая ҳаминҷа месупорем, онлайн заполнят мекунем ҳамаша. ва инҷа ба навистагӣ ки онлайн оплачена. ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда, бордиҷон тайёр карда истааст. ман ҳамин хел тайёр карда телефонҳоя дар дохилаш монда бо плёнкаи пузирчати печонида ба шумо равон мекунем. ман ҳамин хел коробкача тайёр мешавад. хуб, ина ин дута
Redmi Note 8 бояд имрӯз стекло зада равон кунем. Баъзе бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кушода стекло занед. این تلفن رو باید ما استیکلو زنیم بعدا روان کنیم. بعضی بچه ها خواهش کردن این ردمی نوت 8 کبود بوده. Кани. اینش هم دوتا دیگر اصلا کاروباید نقشوده روان میکنیم ما. کسی که خواهش میکند خیلی میگیریم. دوستان عزیز تلفنچه ردمی نوت 8 تلفنچه های بازی مرحمت کنید. ما خریدیسیم. دور دراز شد. دوستان عزیز ویدیو زنگ زنید. ناوشنیک ها هم هستند. من ناوشنیک ها رو همیشه روان میکنیم. به تشویش میگیرین. خب دوستان عزیز رقم هایی که میبینید حتما زنگ زنید. با تمامی کنج و کنور روسیه روان میکنیم. به تشویش.